ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашед, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский ваъда медиҳад ки рақиби худ корейский зомбиро фавран шикаст медиҳад. ӯ бо Брайан Ортега дар муҳорибаи довталабӣ вохӯрда шикаст хӯрд, аммо баъд ғалабаи хуб ба даст овард ва бо шарофати осеби Макс Холлоуэй имконияти муҳорибаи унвонӣ пайдо кард. ӯ дер боз шуд ки дар байни ҷанговарони топ қарор дорад ва тӯли 10 сол ӯ яке аз довталабон барои камарбанд ба ҳисоб меравад ва ӯ боз имконияти худро пайдо кард. аммо ма исбот мекунам ки ӯ дар сатҳи ман нест. ма тамоман дар сатҳи дигарам. ман нақша дорам ки ба қафас баромада бо ғалабаи худ эълони калон кунам. бале, ӯ ҷангвари сахт аст ва барои ҳамин ӯро зомби меноманд. аммо ӯ суроғиҳои бисёр дорад ки ман аз онҳо истифода мебарам. ман ӯро дар тамоми мавқеъ шикаст дода метавонам. бо тариқи сабмишн ё ин ки дар граунд энд паунд ё ин ки дар стойка ба нокаут рӯй карда метавонам. ва ман маҳз ана ҳамин корро мекунам. сатҳи худро нишон додан ки аз дигар ҷанговарони ин вазн дида сатҳи ман тамоман дигар аст, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Александр Волкановский ва корейский зомби муҳорибаи асосии турнири UFC 273 мешавад ки аллакай шаби 9 апрел баргузор мегардад. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра барои муҳорибааш зидди довталаб Ҷастин Гейҷи омода шуда истодааст ва наворе аз тамринҳои худро нишон дод ва аз ин тамринҳои ӯ дида мешавад ки Оливейра бо Гейҷи дар стойка ҷангидан мехоҳад ва зарбазании худро боз ҳам беҳтар карда истодааст. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Чарлз Оливейра ва довталаб Ҷастин Гейҷи рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависед, мо боша мегзарем ба дигар хабар. ҷангвари бебохти UFC дар вазни нимёна Шавқат Раҳмонов дар Ҳамзат Чимаев ягон чизи махсусро намебинад ва нияти бо ӯ ҷангиданро дорад. агар ки мо дар рейтинг наздик шавем ва UFC ин муҳорибаро ташкил кунад, пас ман бе ягон фикр розӣ мешавам. аммо ҳозир вақти хуб нест барои ба ӯ визов додан, чунки ӯ муҳорибаи таъиншуда дорад ва шояд ки ӯ барои камарбанд муҳориба гузаронад. ҳозир визов лозим нест. ҳамин ки ман дар рейтинг ба ӯ наздик шудам, мо бо ӯ меҷангем. ӯ маро тамоман ҳайрон намекунад. корҳое ки ӯ мекунад ягон кори ғайриоддӣ нест. Чимаев гӯштингири хуб аст. ӯ дар қафас кори беҳтарин мекунад. аз рақибони худ дида худро дар қафас хуб ҳис мекунад. аммо агар ки мо бо ӯ ҷангем, пас дигар расм мешавад. муҳорибаи дигар мешавад, гуфтааст Раҳмонов. дӯстон, бояд гуфт ки дар ҳақиқат муҳорибаи онҳо имконпазир аст. агар ки ҳар дуяшон ғолиб шудан гиранд, пас шояд ки дар ояндаи наздик мо муҳорибаи онҳоро бинем. аммо худи ҳозир Ҳамзат тамоман дигар нақшаҳо дорад ва ӯ дар ин вазн барои худ рақиб намебинад. аз рӯи суханҳои Чимаев, ҳатто чемпион Камару Усман барои ӯ рақиби арзанда шуда наметавонад. Усман аллакай ба нафақа баромадан наздик шудааст. зонуҳои ӯ кор намекунанд, пушташ дард мекунад, дасташ осеб дорад, ҳама ҷояш ҷарроҳӣ дорад. ӯ хеле пир ва сус ҳаракат аст. ба ӯ пул кор кардан бо гапзанӣ маъқул аст. ҳозир Усман ба ҳама роҳ пеш аз нафақа баромадан пул кор кардан мехоҳад. аммо ба ин нигоҳ нокарда, ӯ бо ман ҷангидан намехоҳад. ӯ дар карьераи худ киро задааст? ӯ 2 шахсро 4 маротиба задааст. Усман 2 маротиба Ковингтон ва 2 маротиба Масвидалро шикаст додааст. киро ӯ задааст? Вудли? Тайрон Вудли тақрибан баъди муҳориба бо Усман аз UFC ронда шуд ва баъд 2 маротиба дар бокс дар муҳориба зидди блогер шикаст хӯрд. барои ҳамин нагӯем ки гӯё Усман касеро зада бошад. Усман ягон вақт бо чунин ҷанговар ба монанди ман ҷангидагӣ нест, гуфтааст Чимаев.
хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев муҳорибаи навбатии худро рӯзи 9 апрел зидди Гилберт Бёрнс мегузарона. Акамаро Усман боша муҳорибаи худро зидди Леон Эдвардс мегузарона. Кай ҳозирашда маълум нест. ва дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидотатонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.